наздикони шоҳида маъмадҷонова модари шерзод маъмадҷонов блогери тоҷики муқими олмон иддао доранд ки кормандони пулиси шаҳри ваҳдат як рӯз пеш ӯро даъват намуда дигар раҳо накарданд мақомот масъаларо тавзия намедиҳанд масъулини додгоҳи шаҳри ваҳдат мегӯянд қарори боздошти шоҳида мамадҷоноваро содир накарданд шерзод ва ё абдураҳмон маҳмадҷонов борҳо аз амалкарди мақомот дар бораи сатру ҳиҷоб интиқод кардааст ӯ имрӯз ба радиои озодӣ гуфт моҳи гузашта ду маротиба модарашро ба бахш مبارزه با جنایت متشکلی متشکل وزارت داخلی در شهر وحدت دعوت کردند سه هفته پیش تلفن مادر مرا گرفتند و با فرمان نچانی که همون ششم در شهر وحدت روز دیمی فرال 2022 سال مادر با مادرم زنگ زدن گفتن فردا بیاین تلفنتون بگیرید. بگیرین دیروز تقریبا 7 فوریه سال 2022 سال مادرم با ششم دل مرا با سر تلفنش اما متاسفانه برنامه از بین 6 ساعت گذشت برنگشت

боздошт кардагиян маълум нест ки оё дар шашмадали шаҳри ваҳдатай ё ин ки дар кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон ба иддавои маҳмадҷонов мақомот аз модари ӯ талаб карданд ки аз писараш бихоҳад то ба тоҷикистон баргардад ва мақомот ӯро авф мекунад назари мақомот дар ин бора маълум нест ки оё онҳо дақиқан аз модари шерзод маҳмадҷонов чӣ хостанд наздиконаш мегӯянд ин бори аввал нест ки шоҳида мамадҷонова ба хотири суханрониҳои писараш зери фишор қарор мегирад аввали соли дуҳазорубистум шоҳида маҳмадҷонова ба радиои озодӣ гуфта буд ба хотири интиқодҳои писараш ӯро аз кор дар бемористони шаҳри ваҳдат ронданд маслони бемористон он вақт гуфта буданд ӯ бо хоҳиши худ аризаи аз кор рафтанашро навишта буд